Муроҷиатнома ба тамоми халқи шарифи Тоҷикистон аз номи сокинони шаҳри Хоруғ, ки айни ҳол дар Федератсияи Россия умр ба сар мебаранд. Салому дуруд ба якояки шумо, ҳамватанони азиз. Қабл аз адои муроҷиатномаи мазкур мехостем ҳамдардии хешро ба хонаводаи шаҳидони роҳи ростӣ, ки қурбони беадолатии ҳукуматдорони қонуншиканӣ золим гардиданд, изҳор намоем. Сонӣ ба ҳамаи он афроде, ки дар раванди ҳаводиси охири хунини Бадахшон аз тарафи кормандони силоҳбадасти қонуншикани ҳукуматӣ захм бардоштанд, шафоати комил хоҳонем. Баъдан ашхосе, ки гирифтори тӯҳматҳои беасос ва таъқиботи ноҷавонмардонаи ҳукуматдорони золим гардиданд, ба ҳамаи онҳо низ сабр, ғолибият ва кушоиш дар корҳояшон хоҳонем. Муроҷиати мо ба тамоми халқи шарифи Тоҷикистон аст. Ба ҳамагон маълум аст, ки солҳои охир ҳукумати марказии Тоҷикистон талош бар он дорад, ки ҳарчи зудтар тамоми манотиқи Тоҷикистонро иҷборан тобеи зулму истибдоди як ҳукумати хонаводагӣ намояд. Шурбахтона, чунинам шуда истодааст. Вале на дар ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон зулму истибдоди мансабдорони бевиҷдон мавриди писанди сокинон қарор мегирад. Бадахшон маҳз яке аз ҳамон минтақаҳоест, ки дар тӯли таърих ҳеҷ гоҳ тобеи истибдоди ҳокимони золим нашудааст ва нахоҳад шуд. Халқи шарифи Тоҷикистон, мо бадахшониҳо ҳеҷ гоҳ хилофи сокинони дигар минтақаҳои ватанамон бадбиниву хусумат надоштаем. Мутаассифона, имрӯз ҳукумати марказии кишвар бо ибтикори идораҳои ҳифзи ҳуқуқ ҳар гуна фитнаҳои сохтаеро байни мову шумо эҷод намуда истодаанд. Гоҳе вақтҳо кормандони амниятӣ аз номи сокинони Бадахшон бародарони дигар манотиқи Тоҷикистонро ё латукӯб мекунанд, ё пули молашонро аз дасташон меситонанд ва маҳз худи чунин амали фитнаангезро дар манотиқи дигари Тоҷикистон низ нисбати бадахшониён аз номи бошандагони дигар маҳалҳо анҷом медиҳанд. Ҳадаф маълум аст: то ин ки мардумро байни ҳам ҷанг андозанд. Зеро агар халқ муттаҳид шавад, дар он ҳангом якҷоягии халқ метавонад ҳама гуна ҳукуматҳои худкома ва золимро решакан созад. Бинобар ин аз ҳамаи халқи шарифи Тоҷикистон эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки фирефтаи чунин дасисаҳои сохтаву бофта нашавед. Мо бадахшониҳо шуморо барои худ бародар медонем. Ҳеҷ гоҳ шуморо аз худ ҷудо накардаем. Дар рӯзҳои шодиятон бо шумо эҳсоси шодмонӣ намудаем ва дар лаҳзаҳои нокомӣ ва андӯҳи шумо дар баратон ҳамшарик будаем. Ҳамеша дари мо бадахшониён барои бародарону хоҳарони дигари манотиқ Тоҷикистон боз аст. Биёед, то аз меҳмоннавозии самимии бадахшониён воқеан хабардор гардед. Ҳукумати бедодгари ҳозираи Тоҷикистон бадахшониёнро имрӯз дар чашми дигар сокинони ватан ҳамчун террорист, экстремист ва авбош муаррифӣ менамояд. Чунин нияти бадро ҳукумат махсусан ба воситаи филму дурӯғини нерӯи қонун пурра исбот намуд. Аммо дар асл чунин нест. Мардуми Бадахшон ҳеҷ гоҳ тарафдори ҷангу ситез набудасту нахоҳанд буд. Вале ҳар як ҳукумати золим набояд фаромӯш кунад, ки бадахшониён дар баробари зулму истибдод истодагарӣ хоҳанд кард ва дар баробари ҳамлаи душманон ҳатман худро муҳофизат хоҳанд намуд. Зеро ин хислати табиӣ аз рӯзи азал дар сиришти мост ва дар ин бобат сухани ҳаким Носири Хусрав шиори ҳамешагии мо аст. Он ҳакими нотакрор чунин гуфтааст: «Озор магир аз касу бар хира маозор касро, магар аз рӯи мукофот мусово. Пуркина мабош аз ҳамагон доим чун хор, на низ ба якбора забун бош чу хурмо». Мо бадахшониён тарафдори қонун будем, ҳастем ва хоҳем монд. Ҳамвора хоҳони онем, ки қонун бояд барои ҳама баробар бошад. Чӣ барои шаҳрванди оддӣ ва чӣ барои мансабдорон бояд қонун яксон эътибор дошта бошад. Мо намехоҳем, ки мансабдоре ба Бадахшон омада, аз мансаби худ суистифода барад ва нисбати сокинони минтақа бедодгариро раво бинад. Сабру таҳаммул нисбати ҷабру ситам хоси мардуми мо нест. Мо мардуми адолатпарвар ва ислоҳталаб ҳастем. Инчунин бояд тазаккур дод, ки мо бадахшониён ҳеҷ гоҳ намегузорем, ки ягон кишвари бегона нисбати Тоҷикистон фишор ё ҳамла оварад. Шаҳид Гулбиддин Зиёбеков маҳз аз ҳамон афроде буд, ки дар қазияи Ворух бо як гурӯҳи ҷавонони ғайюри бадахшонӣ мехост ба Ворух рафта, аз хоки муқаддаси Тоҷикистон ҳимоят намояд. Мутаассифона, пас аз қазияи Ворух ҳукуматдорони намакношинос ба ҷои оне ки аъмоли ҷавонмардонаву ватанпарваронаи Гулбиддин Зиёбековро қадрдонӣ намояд, баръакс, нисбаташ парвандаи ҷиноӣ кушоданд ва ӯро ҷинояткор эълон карданд. Дар охир шаҳид Гулбиддин Зиёбековро кормандони амният бераҳмона ба қатл расонданд, ҳол он ки дар рӯзҳои танги Ворух ба ҷавонмардӣ ва ҷасорати шаҳид Гулбиддин Зиёбеков ниёз доштанд. Чунин рафтори ноҷавонмардонаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ эҳсоси хизмат намудан ба ватанро дар дили ҳазорон ҷавони бадахшонӣ аз байн рабурд. Дигар дар дили мардум нисбати ин ҳукумат на боварӣ ва на зарраи меҳр боқӣ мондааст. Бори дигар аз ҳамаи сокинони манотиқи дигари Тоҷикистон эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки бар ҳар гуна барномаҳои телевизионие, ки бо дасти кормандони амният сохта шуданд, бовар накунед. Фарзандонатро қабл аз хидмати ҳарбӣ водор созед, ки агар онҳоро ба таври маҷбурӣ ба ҷониби Бадахшон раҳсипор созанд ва ё онҳоро амр медиҳанд, ки нисбат аҳолию осоишта оташ кушоянд, бигузор аз чунин фармон сарпечӣ намоянд, ҷони ҷавони худро дар хатар нагузоранд. Мо низ намехоҳем, ки ба аскарони ҷавони бегуноҳ дар натиҷаи нооромӣ осеб расонем, зеро фарзандони шуморо мо чун фарзандон ва бародарони худ дӯст медорем. Имрӯз кормандони мақомоти қудратӣ дар Бадахшон барномаи телевизионии силсиладореро таҳрезӣ карда, мехоҳанд ба василаи ин наворҳо ва филмҳои дурӯғин мағзи сокинони кишварро шустушӯ намоянд. Гурӯҳи махсуси кормандони амниятӣ имрӯз хона ба хона гашта, баъзе афроди нафақахӯр, муаллимони мактаб ва ҳатто маъюбонро иҷборан бо ҳар гуна таҳдид ба навор мегиранд ва онҳоро маҷбур месозанд, то ин ки аз осоиштагиву сулҳ дар Бадахшон ҳарф зананд, ҳол он ки аз сулҳ нишоне нест. Ҳар рӯз вазъ нооромтар ва муташанниҷтар шуда истодааст. Худо ёру мададгор буд, ҳамватанони азиз. Ба умеди пирӯзии адолат бар истибдод.